господа, приветствуйте из Кулаба, Таджикистан, Азам Гафаров! Из Краснодара, Россия, приветствуйте, Фартан, the Hayastan Warrior, Асатрян! диққат, ин либос малик ном дошта аз матои контон стреч истеҳсол шудааст. барои моҳи шарифи рамазон бисёр қулай буда. даставка ба тамоми шаҳрҳои русия ва тоҷикистон дорем. ба сифаташ 100% гаранта медиҳем. барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода нависед. салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед бо лайку комментарияҳои худ моро дастгирӣ намоед. созмони Асия набарди солро эълон кард. набарди варзишгари мо Азам Ғафуров бо Вартан Асартян ки дар як чорниҳои гран-при созмони Асия моҳи августи соли гузашта баргузор гардид, набарди соли ин созмон дар соли 2023 эътироф гардид. дар ин бора имрӯз дар нишасти матбуотӣ президенти созмони Асия Алексей Янсенко хабар дод. хотиррасон бояд кунем ки ин набард бо қарори ҷудои доварон ба Азам Ғафуров насиб гардида як муҳорибаи бисёр ҷадид ва хотирмон шуда буд. Азам Ғафуровро бо чунин муваффақият табрик менамоем. Муҳаммад Наимов дар як суҳбат оиди варзишгари тоҷик Фаридун Одилов чунин гуфт: дар охирон муҳорибаи Фаридун ман дар бараш будам. ӯ тайёр аст ин камарбандро ва $1 миллион ба даст орад. ман 100% боварӣ дорам вай қаҳрамони Асия хоҳад шуд. дар ин баробар Азам Ғафуров низ муваффақ хоҳад шуд. инчунин дар суҳбат Наимов қайд кард ки беҳтарин мухлисон аз Тоҷикистон ҳастанд ва миннатдорӣ ба ҳамаи мухлисон низ расонед. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.